як алафи табобатира барои шумо тавсия метем. Як доруи табобатира нигоҳ кунед, аз 14 намуд алаф омода шудагай, майда караган. Оли ман пештарак гурда не хока караган ранги чойборӣ истифода мебарем барои бемории қанд. ҳам пешгирӣ мекуна бемории қанда ва ҳам табобат мекуна бемории қанда. инуби обични чой мекунед, мехӯред, алафа ягон химикат, ягон чиз нест. рост ҳами 14 намуд алафи табобатиро якҷоя карда ҳами доруро омода кардагам. хоб дастсафка тамоми шаҳрҳои Россия ҳаст, Тоҷикистонам дар кор шава рӯй мекунем. хоб таҷриба карда шудагай, аллакай 3-4 сол мешава ки дар бозорҳо бировараган савдо мекунанд. Бачаҳое ки дар Россия, дар Москва, дар Питер медонанд ин чиза. Дар просто дар оҷа пачкош майдаҳа кар, пачкои майдаҳа караган. инҷа хайр калон аст 350 грамм ада я пачка 350 грамм алафия як тиша мегирен, истифода мебарен ки маъқултон шуд. дубой врема бо занг мезанед, дар садка дора. боз ман рақамҳои WhatsApp яъне акара дар рӯи экран мемонам. рақамҳои WhatsApp ша дар рӯи экран мемонам. бози айни замон мо дар Макка қарор дорем. ҳоҷие ки дар Макка ҳастен, агар ягон қида лозим бошад гап занен, мебарен дастсафка мекунем, метиемтон. ё ин ки Москва дам дар кор бошадон, гап занен, тамоми шаҳрҳои Москва рӯй мекунанд. Тоҷикистонам рӯй мекунанд, дар кор шава гап занен, Тоҷикистонам рӯй мекунанд. чояй ягон химикат, ягон чиз месозим. аз составша дар рӯи экран мемонам, таркибаш чӣ дорад ва тарзи истифода бурданашам дар рӯи экран мемонам. ин сурат ҳоз дар рӯи экран мемонам. хитон бо як бори дига мехонед, описанияда менависонам. рақамҳо WhatsApp, Telegram, имо ҳамаш ҳаст. WhatsApp, Telegram, имо ҳамаш ҳаст. WhatsApp, Telegram, имо ҳамаш ҳаст. якта мошинчаи срочниякай барои шумо, варианти алишам дора. болои пул ё болои пул метиен, инша чақчақ мекунен қатисоибиш. 850 000 рубл мега Hyundai i40 2014 солай мошин дар Москва қарор дора. хоб моторш дуи бензин, коробка передачаш автомат, мощностиш 160 лошадини сила. комплектацияш бародарои азиз, камера задний вид дора, мультирул, обогрев передних сидений, хоб обогрев рул дора, обогрев лобовой, резинош 85%, ходовой частиш мега 100% дар ҳолати хуб қарор дора. бо биёя мега любой проверка кунам мошина. хоб рақамҳои WhatsApp, Telegram ша дар рӯи экран мемонам. ҳамин бародара занг занен, ё ин ки мисол видеовизов мекунен, ё одам рой мекунен, усто рой мекунен, биёин ай наздик мошина бинену баъдан муомила кунем. муомила мешава, савдо мешава, харидори ани қадар. салом алайкум дӯстон, якта зафира барои шумо. солиш 2000 моторш 1.8, коробкаш механик, нархш 250 000 рубл. ҳами клиенти конкретна боша, бо конкретна савдо мешава. мошин нарушкаш кам кор дора, вале моторш, коробкаш, ходовоиш ҳамаш дар ҳолати хуби техникӣ қарор дора. мошин дар Московский област, город Королёва. 09 ки пеша ин видео кара будам даётон боша. агар ирам соҳиби ҳамин мошин ҳардуш ҳами акайда
ҳарди мошиноша мефурӯшад Тоҷикистон да як кори срочно дорум мега бояд Тоҷикистон равм мошиноро ҳеч канес да ҷалб кунам мега мераму омаданам аниқ нест барои ҳавай мега риск накунам фурӯшум равм корома буд ки кардум омадам ба ягон мошин мегирам наомадам да ҳамун Тоҷикистон ба ягон мошин гирам мошино мега ҳардаш дар ҳолати хуб қарор дорад бачакҳое ки инем хеле кору бор дорени сусӣ ягон фрукти овоши заниматсия мекунем ман ягон корои мошиниам хеле грузовой қати кору мекунем и зафирара грузовой бор кардан меша соси денёш хоб меша грузовой меша ранги ларгусай аҷоиботи бадай мошин тоза ман суратоша видеоша дар рӯи экран мемонам тамошо кунем бор устотона гирен равен ай наздик бинен ҳуҷҷатнигоришам проверка кунен хошру қоидави баъд харидорӣ кунен 90,000 рубл мега бо конкретно арзон мешавад 21:00 солиш 2003 моториш 1.5 коробкаш механик мошин дар Московский област город Королёв қарор дорад рақамҳои соҳиби мошина дар рӯи экран мемонанд суратҳои мошина бинен агар харидори конкретно бошен конкретно арзон меша хеле савдо меша занг занед рақамҳош дар рӯи экран